Инак мо дар ЖД вокзал, железнодорожный вокзал ҳузур дорем. Инак роҳи мо, дӯстони азиз, ин роҳи оҳани Тоҷикистон, ин тараф кӯчаи Назаршоев Танка, роҳи Танка меравад ва ин боғи Куйбишев ва ин тараф роҳи Садбарг ва Сомониён ва роҳи мо ҳозир инак ин тараф кӯчаи Назаршоев то болои мости повороти аэропортро ба шумо маълумот медиҳам. Ина инам мағозаҳои фурӯшан, хеле ҷора ман намехоҳам съёмка кунам. Ва ане ин роҳи оҳан гуфта будем. Инак, дӯстони азиз, нигоҳ кунед, анин дом Амонатбанк, Амонатбанк инҷа медонанд, одамо пенсия мегиранд. Ва ин магазини зиёратчо ай даври кӯдакии мо истодагӣ аст. Ин хиёбони Рӯдакӣ 2, ин тарафи роҳи Садбаргро дар назар дорад ва он чуҷаи бериён. Инак ин домои советӣ дар сигнал, сигнали инҷа сартарошхона. Ин дом, ина нигоҳ кун, улица названа в честь видного ученого и государственного деятеля Таджикистана Моэншо Назаршоева. Офарин! Инак, дӯстон, нигоҳ кунед, роҳи мо кӯчаи Назаршоев ки ҳаст, ана ин бинои сиёҳ ва сафеде ки чӣ хел дида истодаед, роҳи оҳани Тоҷикистон, яъне ки государственный. Ҳозир пурратар мехонем. Ани Ориё, қаҳвахонаи чуҷабирёни Ориё. Ин бинодам, вай бинодам я сартарош буда инҷадам. Ва бля, ин магазин, магазини номаъқул. Инак бинед, бино государственный унитарный предприятия роҳи оҳани Тоҷикистон. Хай, пурра хондем. Мо аз тарафи ЖД вокзал омада истодаем. Ин бинои роҳи оҳани Тоҷикистон ва давом медиҳем хиёбони Назаршоев, маркази тиббии клиникаи Нусратуллоев. Оҳо, дар хонаи истиқоматӣ хай аренда гирифта, кор ва фаъолияташонро пеш бурда истоданд. Офарин! Касе метавонад ба хизмати мардум, марҳамат, майдон аз далер аст. Мағозаи хӯрокаи дар Фарзона. Охи, яхе шрифта бояд ман Фарзона хонум, Дарзона хондестам. Шашум рӯзи Конститутсия, 6 ноябр, рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Анамин биное ки шумо дида истодаед, дӯстони азиз, ин больницаи ЖД вокзал аст, ки мо дар ин дарун дар даври хурдиомон аз он тараф забор дорад, парида дар качелияшон бозӣ мекардем. Ина дорухонаи мадда, оптика буда ҳиҷа, кӯчаи Назаршоев. Ина, ана, дӯстони азиз, бози камтари дигар меравем. Анин больницаи ЖД вокзал ҳам ҷарроҳӣ, ҳам поликлиника, яъне ки всё в одном. Назаршоев кӯча будааст, хиёбони кӯча. Чӣ ки дида истодаед, ошхонаи Шифо. Дар ёдатон агар бошад, ин қариб як 30 солаи зиёд дар ҳаминҷа ҳам Шифо, ҳам больница. Ва инак, дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ана он биное ки шумо дида истодаед, зар ва бино, бинои ҳамом, яъне ки бассейн, бассейн, бассейн дошт. Ма медонед, солҳои гӯем 95 ман инҷа даромадагӣ будам як бор сауна. Аз ҳамон рӯз дига маҳкам шуд, яъне ки ай чирки танама чун засор шуд, маҳкам кардам. Инак, дӯстони азиз, мо давом медиҳем роҳ ба кӯчаи Назаршоев. Ана инҷа, дӯстони азиз, шумо дар ёдатон нест, касе мисол дар муҳоҷирати меҳнатӣ буд бошад, агар Худованд барори корашон диҳад, вале ин раҳ пеши баня раҳ набуд. Инҷа кӯчаҳои хонаҳои заминӣ буданд, кӯча хонаҳои заминӣ буданд. Инак ана инҷа рост баня ва рост роҳи Чулочка мегӯянд инҷаро. Инак, дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳамхел рост мебуроед, бо ҳамта рост Зелёный бозор, Книжный мир, яъне ки садбар ва он тарафаш мешавад повороти аэропорт. Дидед, роҳи нав хеле зебо сохтанд. Ана ин бинои шикорчӣ, яъне ки мағозаи шикорчӣ. Дар ин ҷо, дӯстони азиз, медонед, ҳама яроқҳои шикорчӣ, ҳама маҳсулотое ки одами шикор хоҳад, ана инҷа медурад, любой чи харидорӣ мекунад ва таваккалаш ба Худо шикор меравад. Инак, дӯстон, бо ин биноҳои дуэтажаи даврои советӣ ба мо истодаанд. Нигоҳ кунед, аз ҳаминҷа то аз ҳамон роҳи ЖД то ҳаминҷоро фақат ошиёна биноҳои советӣ истодаанд. Чӣ қадр рӯпарӯ мебинем, ду ошиёна анам хеле. Ана он нӯэтажа бинои сетагарам аз даври кӯдакимон истодагия. Дӯстон, яхе ҷоро яке навор намекунам, барое ки яхе ҷои номаъқул аст, яъне ки гӯем чӣ хел ин ами букмекер, букмекериро намехоҳам навор гирам, гуфта намеша. Яке дар навор омад, узри зиёд, ман ҳамин чизоро намехоҳам. Бисёр одаморо дидам, ки ай хонаву дару зану фарзанд ай пушти ҳамин букмекерӣ мондааст ва ба шумоям тавсия наметиҳам. 1000 сум, 100 суме ки дар букмекерӣ сарф мекунем, гудакта, дута, сета гудак дорум, мегирам, мебарам, 100 сомон дар парк мебарам, катайсо мебиронумшона, мешава як моҳ нерӯ мегирам кӯдакҳо. Мағозаи Сомон, мағозаи хӯрокворӣ. Ана, дӯстони азиз, хуш омадед ба маҳаллаи Шоҳмансур. Ана ин бинорам ҳамун даври сохтагӣ, як аз ду кас истиқомат мекунад, маҷбурӣ. Ҳаваям бинои спорный мегӯяну, вале аниқашро намедонам, барое ки то ҳозира одам надидам, магон магазинам ҳуй накардиям. Салон Автотж, нигоҳ кунед, ин тараф ҳам ман барои таъмири нақлиёт. Ана инҷа, дӯстон, ин бино бинои, короче, ин тараф ҳамаш аз тарафи росте ки ман мебинед, ин заборҳо ҳамаш аз роҳи оҳан вобастагӣ дорад, яъне ки поездҳое дар инҷо ҷои ремонтошонаи биноҳои ҳар хел ваёшон. Барои ҳамун ин тарафро чақа намешавед. Мо ин тараф она бинед, қатора, паровоз, қатора, тарабхона аст, ошхонаи тарабхонаи паровоз. Инҷа шустушӯи нақлиёт, дӯстони азиз. Ва мо дар ана он тарафтар кор мекардам, я рекламное агентство буд. Ана инҷа меомадем, обед мекардем. Инҷа нигоҳ кунед, самбусаи уйгурӣ. Дидед, дӯстон, мо аз тарафи ЖД вокзал омада истодаем ва ин тараф ҳамаш ба ЖД вокзал дахола дорад. Як бор бинед, чӣ хел аст. Юҳу, дида бошед. Тамом, давом медиҳем. Ҷои торт сохтиян, шириниҳо, торт. Назаршоев 119. Ана ин алейкачаро чӣ хел ман дӯст медорам, нигоҳ кунед. Хай, инҷа ҳама поизо аст, ин тараф роҳи оҳан. Хай, главный ш инҷа ҷои истгоҳҳоаш, қатораҳо инҷа истода дам мегиранд. Вале ин аллеяро бинед, чӣ хел зебост. Ва инҷо одам меравад, сар вайрон мешавад. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, Союз, инҷа газвадаҳо буданд. Ана инҷа маҳсулотҳои сохтумонӣ савдо мекунанд, маҳсулотҳои сохтумонӣ. Биё ин тараф буром, ки дарахтҳо ғам натиҳанд шумоя. Маҳсулотҳои сохтумонӣ фурӯш. Ана инҷа, дӯстон, як пешеход аст, раҳи масҷиди Шомансурро бармегирад. Ҳамин пешохода дидем? Ҳамин пешоход инамихе мегзарем ва анамун роҳ раҳи масҷиди Шоҳмансур мешавад. Ана дӯстон, ана ин бинои навсохтмон мерос сохта истодааст. Ба фикри ман, ани қашро намедонам, ба фикрам мерос, ман медонам, ҳамин қаша дидагӣ будем ки мерос. Короче, да, гапа кӯтоҳ мекунем. Нигоҳ кунед, ба фикрам бино хеле зебо мешавад. Ва ин ҷое ки ман ҳозир ба шумо навор гирифта истодаам, дӯстони азиз, ин дар таърих мемонад, барое ки ино набуданд, шуданд ва пайдо мешаванд. Бовар кунед, ин наворҳои ман ҳамаш архивӣ ҳастанд. Акнам мероса, ба фикрам он дизайнҳои сиёҳе ки лави заборожа мемонанд, ҳамин мерос ҳамира ҳамхали стил дорад. Хайр, намедонам чанд ошиёнае шавад, умедворем арзон кунанду монам соҳиби хона шавем. Омин. Душанбе Арт. Душанбе Арт рекламное агентство, наружное рекламное агентство. Ва ана Шарбат. Киропол. Шарбат ин қаҳвахона будааст, дӯстони азиз, қаҳвахонаи Шарбат. Болоша бинед, вай расми қалъаи Ҳисорро кардаанд. Киропол бошад, хай мумкин лекин, вале ин бинои зӯр будааст. Офарин. Ин кӯчаи Назаршоев, ресторан ва хона. Нигоҳ кунед дӯстон, роҳи оҳан омадем, сохтмонҳо давом дорад. Ина фурӯши хонаҳо, офис продажи, ба фикрам ана ҳавай бинои нав, ана ин офиси продажи ҳавай, офиси продаж. Нигоҳ кунед, маркази Маскан Товер будай, дидем? Маскан Товер, ма хато карда будам. Ана ҷура автоколона 27. Ана инҷа таваққуфгоҳ, ҷои дамгирии мошинои Қирғану Помиру Кӯлобу Бадахшон ҳамаш. Ин тарафе ки ман ба шумо гуфтам, дӯстони азиз, ин тарафи рост фақат ҳамин забори сафедай, е ай роҳи оҳан аст, яъне ки вай нигоҳ кунед. Дидем? Ин тарафаш барои гуфтан ҳеҷ надорад. Ҳай, дига ин ҳамин хонаро дидесан, ҳамаш нест, нобуд мешавад. Ва анами роҳро хеле дӯст медорам, ҳеҷ ка ғамат наметавад. Ана Назаршоев 153. Ана инҷарам роҳҳорам хеле гулзор кардагиам, зӯр. Уна дидесен, чордомаи повороти аэропорта домоша. О, нигоҳ кунед, он тараф қатор кӯҳне, қатордом мегӯянд, қаторбино, биноҳои баландошёна хеле зебо аст. Бинед дӯстони азиз, ҳамҷарам наворои зур аст, аз тоистони гармида гирифтагим, беҳад наворо зур омадагиан. Ва ин инҷарам як ошхонаи дигар аст, намедонам, дар пушти дарахтон номашро надида истодам, вале дар ҳамҷарам обед кардагим ё ужине обед. Ана дӯстони азиз, омадем ба болои мост. Инак дӯстон, нигоҳ кунед, болои мости аэропорт даем. Анаку, дӯстони азиз, ин тараф бо роҳ меравад, дӯст, Ваҳдат, поездои Ваҳдат гӯяма мешавад. Эва вақто Ваҳдат ҳам поезд дошт. Кӯлоб ҳамон тараф. Ва ана ин бо болои мости повороти аэропорт. Ина гози аз ин тараф мерем, бо он тарафа навор мегирем. Бед, аз ин тараф равем. Ин болои мости аэропорт. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, хеле мости зебо кардаанд. Офарин. Он тараф она нигоҳ кунед, бинои чордома, чордомаи чоргоника истодааст. Нигоҳ кунед, чӣ хел модарҳои азиз, бародарони азиз инҷа гул шинонда истодаанд. Барои ободӣ, барои зебогии ватан ва ободии ин шаҳр саҳми худро гузошта истодаанд. Хеле миннатдор аз инҳо. Ҳар ҷое бошанд, саломат бошанд. Чордомаи повороти аэропорт ро ин тараф меоем, ан ин болои мост ва он тараф аэропорт. Саломат бошед, дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш накунед.